ҳулбуг номи шаҳрест, ки дар 7 километрии шимолу шарқии ноҳияи восеи вилояти Хатлон ҷойгир шуда, имрӯз Қурбоншаҳид ном дорад. Шаҳрак, ки имрӯз қариб пурра зери иншооти сохтмонӣ муосир мондааст, майдони бузургеро ишғол менамояд. корҳои ҳафтриётии шаҳристони ҳулбуг тасаввуроти моро дар бораи санъати меъмориву ороишии асримиёнагии Осиёи Миёна ба таври куллӣ дигаргун месозад. аз он ҷо беш аз 5000 намунаҳои маҳсулоти ҳунармандии кандакорӣ, аз ҷумла лавҳаҳои пурнақшу нигор ба качкоришуда дарёфт шудаанд. шаҳри ҳулбуг ҳамчун шаҳри саноатӣ, тиҷоратӣ дар асрҳои миёна ном бурда буд. махсусан аҳолии ин шаҳр дар кулолгарӣ, кӯзагарӣ санъати бениҳоят калонеро ба даст оварда буд, ки молҳои дар ин шаҳр тайёр кардагӣ дар тамоми бозорҳои Аврупо, Осиё ба фурӯш мерафтанд. махсусан дар шаҳри ҳулбуг аз зоти чорво اسب به درجه عالی پرورش کرده میشد که اسب‌های خوتالی در عصرهای 9-11 در تمام مملکت ها نام برآورده بودند. ҳулбуг аз ҷиҳати меъморӣ бемисл аст ва шоҳони хутал ҳангоми бунёди ин ё он ҳуҷра ҳаматарафа ба сохти он аҳамият доданд. ба инобат гирифтани ҷиҳатҳои маишиву гигиенӣ низ аз мадди назари ҳукимон дур намондааст. зебогии қаср бошад ҳамто надошт. таърихнигори асримиёнагӣ Ибни Ҳайдар менависад, ки ҳатто шоҳ дар кӯчаҳо нали аспи худро бо матоъ мепечонду баъд сайру гашт мекард, то ки кӯчаҳо ифлос нашаванд. ҳангоми гузарондани корҳои ҳафтриётӣ дар шаҳристон маълум гардид, ки биноҳои истиқоматӣ аз хишти пухта сохта шуда, хишти хом низ гоҳе алоҳида ва гоҳе дар якҷоягӣ бо хишти пухта истифода бурда мешудааст. хонаҳои истиқоматӣ ободу муҷаҳҳаз буда, деворҳо бо рангҳои сафед ва дигар рангҳо андова карда шудааст. фаршҳо низ бо тартибона бо чӯб пӯшонида шуда буд. ҳулбуг маънош ҳамин ҳулба бӯй мекуна ку як бӯи зебо, пудина бӯй зебо дора, райён бӯи зебо дора. барои чи амина ҳулбуг ном монданд? чунки шаҳри ҳулбуг ами кӯчаҳо ҳамаш аз ғист фарш кардагиаст. ин зебогиву тараққиёти хутал ҳанӯз дар асри 3 пеш аз мелод боиси он гашт, ки чашми Искандари Мақдунӣ ало шавад ва он нияти ғасби ҳулбугро кард. ҳокимони он вақтаи хутал ба тааллуқа афтида буданд, зеро лашкари Искандар хеле зиёд буд. яке аз ҳокимони он давр, ки дар шаҳри хутал умр ба сар мебурд, духтаре дошт бо номи Рухшона. ӯ дар зебогиву назокат беназир буд. Искандар ба ӯ дил мебандад, вайро ба занӣ мегирад ва бе расонидани зарари моддиву ҷонӣ ба Юнон бармегардад. қасри шоҳони хутал ва пойтахти давлати хуталон ҳулбуг дар роҳи бузурги корвонгузари Абрешим ҷойгир буд ва бо ин роҳ тоҷирону ҳунармандон ба аксар кишварҳои дунё, махсусан ба Аврупо сафар мекарданд. масоҳати шаҳрро дар ибтидо бостоншиносон 70 гектар мешумуриданд, вале баъд маълум шуд, ки он 300 гектарро дар бар мегирифтааст. боиси қайд аст, ки системаи обтаъминкунии шаҳр хеле тараққӣ карда буд. таги 2 дайро қати обайно гузарондагиянд. таги 2 дайро қати гузарондагим мана уҷада ҳавз кагай ҳо шотуд мегем ку хел давр мезанам бо қувваи аст амун ҳаракат мекунам ова ай ҳавз бо буландтар мебурорам, баъд ба воситаи қиброи махсус и торда бо ҳавзи обай ки об омада амуҷа чикор мекунам мереза. аюҷа ба дохили қаср куҷода оби калон дар кор қибриш калонай, куҷода оби кам дар кор қибриш майдаай тақсим мекунад. 1200 сол пеш шабакаи гармикории зерифаршӣ вуҷуд дошт, ки ба воситаи ана ҳамин қатор
қубурҳои сафолӣ аз зери фарш ҳамин қаср дар зимистон гарм карда мешуд. аз он тарафи қасрам ҳамом, аз ин тарафшам ҳамом, ҳам ҳамом, ҳам барои гармикорӣ ҳамиҷа бо дуди соф карда шуда истифода мебурданд. аз ҳамин сурохиҳо қубурҳои сафолӣ ин якум қатор ҳамин қаср ба 6 қатор тақсим мешавад. яъне дар фасли зимистон бо 6 қатор ҳамин қаср аз зери фарш гарм карда мешавад. ин пешдоқи дарвозаи қасри шоҳони хатлонзамин мебошад ки дар натиҷаи бозёфтҳои бостоншинос Эркиной Ғуломова тақрибан дар солҳои 60-70 асри гузашта бозёфт гардидааст ва дар осорхонаи Ҳулбук нигоҳдорӣ карда мешавад. боиси қайд аст ки тарзи тайёр намудани хиштҳо барои сохтани биноҳо бо тарзи махсус сурат мегирифт. тарзи тайёр кардани инҳо бо асб 40 рӯз мешӯриданд ва аз ҳамон лой дар думи асб часпонда аз дарё мегузаронданд. агар лой дар думи асб меистод, баъд аз он мепухтанд. агар не, бо аз сари нав коркард мекарданд. дар бораи пухтани хишт 3 фарзия аст: ё шири ҳайвон меандохтанд, ё тухм, ё кимчихе хокае ҳаст ки то ҳозир маълум нест. санъати ҳарбии Хутал низ хеле пеш рафта буд. барои бехатарӣ ва амнияти қаср лашкари зиёд сафарбар шуда буданд. лашкар назорати шаҳрро дар атрофи қалъа пурзур намуда буд ва дар гирди шаҳр бошад аскарон бо навбат посбон меистоданд. аз ҳар як дидбонгоҳ хурдтарин тағйирот дар шаҳр ба назари аскарон намудор буд. теъдоди аскарон бошад 50 000 будааст. манен даромадгоҳи рақами 1 вақте ки меҳмонони хориҷӣ ё ҳайати вакилон аз дигар гӯшаву канори олам ба назди шоҳ меомаданд, дар ин ҷо ҷанговарон истодагӣ меҳмонро манъ мекарданд. бо яроқи аслиҳаи ҷангӣ рафтан мумкин набуд. яроқи аслиҳаи онҳоро гирифта дар ин ҷо мемонданд ва шахси масъуле ки хизматгор ном дошт ин меҳмононро гирифта ба назди қаср, ба назди шоҳ гирифта мебурд. аммо бо вуҷуди ин ҳама усулҳои олии давлатдориву пурзурии лашкар, умри давлати Хутал ва қасри Ҳулбук то соли 1064 давом кард ва баъд аз ин садсолаҳо зери хок монд. аниқтараш, салҷуқиён бо ёрии яке аз хоинони қаср сарчашмаи оберо ки аз он сокинони шаҳр истифода мекарданд, дарёфт намуда онро бастанд. тамоми шаҳр 3 моҳ беоб монд. мардум зиёд азият мекашид ва аз ин истифода намуда соли 1064 маҳз аз ана ҳамин дарвоза лашкарони шоҳи салҷуқиён Алп-Аслон ба шаҳр зада даромаданд. қасру талаву тороҷ намуданд ва Ҳулбук ба як харобазор табдил ёфт.